ман шуморо дар оҷа мешинонам, ман 400 уҷара иҷора диҳам, ба ман ӯ хубтар аст. раиси ҷамъият ин масъалаи ҳал намекунад. масалан дар оилаи шавҳарам 5 нафар нобино ҳаст ки Нормуродов Жентамир аз вазифаи худ сӯистифода карда гор ҳастанд, асосии ҷойи коршон дар маориф аст. мо намедонем чӣ кор кунем. ман хеле масъалаи нашунидам, намедонам. аз ҳамин мақомотҳои болоӣ талаб мекунем ки биёянду ҳамин домро ин зинаҳоро абдураҳмон ва ҳамсараш азаматбону ки ҳарду маъюб мебошанд муддати 8 сол аст ки болову поин мешаванд. зинаҳое ки зану шавҳари оҷиз солҳои тӯлонӣ ба умеди пайдо кардани манзили истиқоматии хеш тай мекунанд. бо сабаби аз дидаи бино маҳрум буданашон онҳо борҳо дар барфу яхбандӣ аз ин зинаҳо афтода сахт латхӯрда бошанд ҳам ба умеди расидан ба рӯзҳои хуш ба тамоми мушкилиҳо тоб меоварданд. абдураҳмон ҳалимов ва азаматбону шамсиддинова ҳарду омӯзгор буда 2 фарзанди ноболиғ доранд. онҳо дар ин бино ки солҳои пеш бинои табу нашр буд дар як ҳуҷраи хурдагак зиндагӣ мекунанд. ҳоҷатхона ва ҳаммом дар ошёнаи якум бино ҷойгир буда тез тез барои қазои ҳоҷат баромадану фаромадан барои зану шавҳари нобино душворӣ мекунад. касе нест ки дасти ин зану шавҳари оҷизро бигирад, зеро 3 нафар хоҳару бародарони азаматбону мисли худаш маъюб буда дар оилаи хусуру хуштоманаш низ 5 маъюб зиндагӣ мекунанд ва ҳаёташонро бо нафақаи маъюбӣ пеш бурда имконияти ба онҳо кӯмак расонидан надоранд. ман Ҳалимов Абдураҳмон истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ноҳияи Сино омӯзгор ҳастам дар мактаби интернати махсус барои кӯдакони нобино ва сусбини шаҳри Душанбе. тӯли 6 сол аст ки ман омӯзгор кор мекунам. ана мо ҳамиҷа тӯли 8 солаш ки зиндагӣ мекунем. дар ҳамин тӯли 8 сол хай мо пеш кор намекардем, ба нафақа зиндагӣ мекардем. хай тӯли 6 сол шид худо ба шукр кор мекунам. оиламам 1 сол шид ҳамчун омӯзгор кор мекунад. дар оилаи мо 5 та маъюби нобино гурӯҳи якум, дар оилаи ҳамсарамам 3 та нобино ҳастанд. тӯли 8 сол моро ваъда карданд, баъмед карданд. аммо имрӯз иҷада ҳамин корхонае ки мо зиндагӣ карда истодаем, иҷа матбуа типография. дар ҳамиҷа раиси нав шид. қариб 1 сол мешавад ки Ҷурахонзода Ғолиб раис шуданд. ана бо роҳбари ҳамин Ғолиб, бо раиси калон, раиси ҷумҳуриявии нобиноён Нормуродов Жентамир, ҳардияшон тӯли 2 моҳ аст ки моро дар суд ки муроҷиат карданд ки моро аз ҳамин хонае ки истиқомат дорем берун кунанд. сабаб як чиз аст. сабаб ҳамин аст ки моро аз ҳамин манзиле ки шида истодааст хона натиҳанд. ягона сабабшон ҳамин аст. тӯли 8 сол ваъда мекарданд, имрӯз мегӯянд ки мо шуморо хона наметиҳем. ҳамин қадар аламовар аст барои ҳамин мо шахсоне ки мисол моро мебинанд, мешунаванд, муроҷиат карданем, яъне гуфтанем ки бинед ки худи раиси нобиноёни ҷумҳурии Тоҷикистон Нормуродов Жентамир аз вазифаи худ сӯистифода карда 2 та аъзои худро ки мо аъзо ҳастем дар ҷамъият, ҳар сол аъзоҳаққӣ месупорем, аъзои ҳамин ҷамъият ҳастем, 2 аъзои худро дар суд додааст ки аз ҳамин як хонае ки мо зиндагӣ дорем берун бароварда шаванд, дар майдон партофта шаванд. мо намедонем чӣ кор кунем. чандин бор муроҷиат кардем. ҳамин 2-3 моҳи ахир пешида мегӯяд ки аз оне ки ман шуморо дар оҷа мешинонам, ман 400 уҷара иҷора диҳам, ба ман ӯ хубтар аст. ҳамаи корхонаҳош мисол аренда додагия. ин ҳозир ҳамин ҷое ки мо зиндагӣ дорем, якум этажаш ҳамаш аренда додагия. беруно, гирдо ҳама аренда додагӣ. ина пушти мода одамои солим зиндагӣ карда истоданд. шабонарӯзӣ зиндагӣ мекунанд. барои чӣ? барое ки ӯ аренда пулӣ метаванд, мисол арендатранд. барои равшанӣ андохтан ба ин масъала мо ба раиси ҷамъияти нобиноёни ҷумҳурии Тоҷикистон Жентабир Нурмуҳаммадов занг задем, вале ҳанӯз ба суолҳои худ ҷавоби пурра нагирифта телефонро хомӯш карданд.
ҳамуно касе мо ҳамсоҳбат шудаем ва ё гуфтанд ки бояд моро хона тиҳан аз замин як бинои навсохте кадом асос хатим мо бояд ки ва ёро хона тиҳем. ва ё гуфтанд ки мо вақте ки ҳаминҷа зиндагӣ кардаем гуфтанд ки ҳамун ҷое ки замин хона бардоштагиам ҳамун хонае ки замине ки бояд барои нобиноёну маъюбон гӯш кунем, ман фаҳмидам шумо. ҳамин хона ки шуд бояд ки шумо ҳам будонем ки то ҳамаш айрӯи қонуни амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. Айрӯи кодекси манзили ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. баъд усунаш хона ки шуд ҳозир ҳичи надорем. ҳозир ягон на хона дорем, хона мумкин 5 сол пас мешавад, 1 сол пас мешавад, усун шавад. баъд ман не раиси ҷамъият ин масъалаи ҳал намекунад. ҷаласаи идораи марказӣ ҳаст ва ё қарор мебарорад ва ё дида мебароянд ҳуҷҷатҳои мисол ва мо одамое ки баъд аъзоҳода аъзои қонун ҳеҷ вақт хона наметиҳанд. чаро? барое ки аъзо аст. бояд ба киҳо хона битиҳам? ба коргарони ҷамъият. ино ҳардуш омӯзгор ҳастанд. муассисаҳои ҷамъият. фаҳмидед? ки ҳастанд гӯш кунед, омӯзгор ҳастанд, асосии ҷои коршон дар маориф аст. асосии ҷои коршонда бугиранд бояд. айрӯи қонун, агар шумо қонуна медонед. мо медонем чи 8000 аъзо дорем. 8000. ай хона мисол метоҷ боша, ягон 2000 ҳаста. 2000 ҷамъият дар ҷо метавои қадар хона. аъзода. пеш аз ҳамон хонаро бардоштан ҳамихе масъала буд ки масалан ҳамуноро ба хонаи ба манзили зист таъмин мекунанд. ман хеле масъалаи нашинидам, намедонам. خب ما 8 سال است که در همین اداره زندگی میکنیم در همین کارخانه. خب ما هر دو معیوبی گروه یکم هستیم. من و شوهرم کار میکنیم، به همین معیوبی دشواری خود نگه نکرده هر دومان آموزگار هستیم. از یگان چیز طلب و طمع نداشتیم در گذشته. با همون مزد نفقه و معاش خود زندگیمون میگذراندیم. سال 2013 ما وقتی که به همین جا مراجعت کردیم و ما رو در همین کارخانه جای زیست دادن، از اون سبب بود که هم در عائله من و هم در عائله شوهرم شخصانی معیوبی گروه یکم بسیارتر هستند. از همین خاطر مثلا در عائله شوهرم 5 نفر نابینا هست که تنها با مزد نفقه زندگیش رو میگذراند. همین جمعیت نابیناها در اینجا یک قطعه زمین داشتند و با کوشش تلاش های آن تشکیلات اون رو به یک ساختمانچی دادن که اون باید که در اینجا منزل می ساخت و برای مردم پیشکش میکرد و یک قسم آن را به همچون همون مبلغ زمین به همین تشکیلات میداد، تشکیلات نابینایان جمهوری تاجیکستان. خب با ما گفتن که خیر در اینجا زندگی کنید، وقتی که همین منزل به استفاده داده می شود ما شما را به یک خانه یک حجرگی از همینجا تامین میکنیم، چون که هر دی شما نمیبینید این چونین عائله های شما هم کم بزاد و در عائله هایتان هم معیوبای زیاد زندگی میکنن و باز کودک های خردسال داشتیم. ما همین وعده رو به گوش خود گرفته پای کار و زندگی خودمان شدیم. بعد یک چند سال گذشت با این طاقت نکرده عریضه خطی پیشنهاد کردیم. سال 2017 بود. در سال 2017 هم عریضه ما رو گرفتن، قبول کردن، باز با ما همون وعده خود رو دادند. بعد رئیس پیشینه‌مون خدا رحمت کند اونها از عالم گذشتند. در همون سال 2017 ماه فوریه ما عریضه سپردیم و ماه اکتبر اون کسای دنیا گذشتند. در جایشان همون معاونشان رئیس شد. تا همین سال با ما وعده میکرد که به یگان مقامات به یگان تشکیلات مراجعت نکنید. اگر مراجعت کنید هم شما رو باز به تشکیلات ما روان میکنن. با دست دادن امکانیت و با همین منزل به اتمام رسیدن ما شما رو صاحب همون منزل میکنیم. ما به یگان جا مراجعت نکردیم.
2 кӯдаки мактабхон дорем. Аз он сол то ин сол кӯдакои мо аллакай мактаб мехонанд. хоб шароити мо намерасад. бо ҳамин қадар душворӣ мо тоқат кардем. манам ин утоқе ки мо ҳоло зиндагӣ мекунем ягон шароит надошт. вақте ки мо инҷаро гирифтем, мо ба инҷо дар аз музди нафақаи 2 моҳа 3 моҳа, чунки он солҳо дар ягон ҷо мо кор намекардем, ҳарду мо бекор будем. мо як дар харидем, инҷо дар часпондем. инҷо тамоман симои барқаш кор намекард. симои барқи онро таъмир кардем. ана ин ваёи барқӣ кор намекард. умуман барқ набуд дар ҳамин ҳуҷра. ана ин трезаҳо шикастагӣ буд. инҷоҳоро таъмир кардем. ман агар ҳоло инҷоро бинам, инҷо пол аст. лекин мо барои он ки кӯдаки хурдсол дорем, инҷо ман ҳамин деспе мегӯянд, инҷа пол харидам, часпондем, ки инам 800 сомон буд, ки дар он сол 3 моҳа музди нафақаи худро мо ҷамъ кардем. мо ҳаминҳоро хай таъмин кардем ки зиндагӣ кунем. ҳол ҳам рости гап ҳамон маоши мо намерасад, ки мо мисол худмона ба манзили истиқоматӣ таъмин кунем. чунки модари ман ҳам модари шавҳарам ҳам зани танҳо ҳастанд. аз ҳамин мақомотҳои болоӣ талаб мекунем ки биёянду ҳамин домро мисол ба ҳамин мисли мавори нобиноҳои бехонае ки оилашонда 5-6 нафар маъюби якум группа ҳастанд, бехона ҳастанд, ҳамин домро ба ҳамво диҳанд, ки вай раиси ҷамъияти нобиноҳо мегӯяд ки фақат хона ба коргарои ҷамъият дода мешавад. умедворем ки масъулин ба мушкилии ин оила расидагӣ мекунад ва шахсони хайрхоҳе пайдо мешаванд, ки дасти зану шавҳари оҷизро гирифта ба қадри тавони хеш ба абдураҳмон ва азаматбоно ёрӣ мерасонанд.